мухлисои азиз, чӣ қадаре шумо подписатсия обуна бисёр кишиден. Албатта ки ман кӯшиш мекунам барои шумо навигариҳои зиёд пешкаш гардонам. Зинда бошем, бо канали Аҳлиддини Фахриддин бошем. ман дигар ошиқиро бас кардам, сайти худро дар ютуб ҳуй кардам. каналам Аҳлиддини Фахриддинай, обуна шавиш на уқақинай. каналам Аҳлиддини Фахриддинай, обуна шавиш на уқақинай. зинда бошем, бо мо бошем. мухлисои азиз, бародарои гиромӣ, чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо ваъда карда будам, ҳар як навигарии хидмат, ҳар як навгуние ки барои шумо пешкаш мекунам, ҳамура барои шумо дар канали худам албатта ки мерасонам. ман ба нақша гирифтам як суруди ошиқӣ барои ҷавонои ошиқ. бисёртар талаб карданд. барои мо аллакай мусиқи шафақат тайёр кардагием. ҳозир ягон 4-5 мисраша барои шумо ба овози зинда мехонам. иншоалло ки дар нақшаҳо дар оянда ҳаст ки сабти клип кунем ва дастгирии шумо пешравии моай. обуна шен, подписатсия кунед, ай навигарии ма ҳамеша бохабар бошем. марамат суруд барои шумо. ҳама каса гӯш мекунем. برای همه برادران پیشکش کردم.